фарзонаи хуршед сарояндаи 21 сола ва шинохтаи тоҷик дар рӯзи нахустин муроҷиаи додгоҳӣ иттиҳомоти алайҳи ӯ эълом шударо рад кард. ӯ ба тибқи моддаи 36 қонуни ҷиноии тоҷикистон ба ҳамдастӣ дар ҷиноят муттаҳам мешавад. фарзонаи хуршед муттаҳам бар он дониста мешавад ки ба фирори фаррух рӯзиев аз додгоҳи ноҳияи синои душанбе кӯмак кардааст. фаррух рӯзиев аз сӯи маҳкумоти интизомӣ боздошт шуда ва ба ҷурми қаллобӣ муттаҳам дониста мешуд. муроҷиаи додгоҳии фарзонаи хуршед ва фаррух рӯзиев рӯзи сешанбеи 9 феврал дар додгоҳи ноҳияи синои душанбе шурӯъ шуд. ҳамчунин дар ин муроҷиат парвандаи Шамсиддин Ғафуров, як масъули додгоҳ, ва Ҳикматуллоҳ Қурбонов, як корманди полис, ки иҷоза доданд ки оқои Рӯзиев аз додгоҳ берун равад, баррасӣ мешавад. дар рӯзи аввали муроҷиаи додгоҳӣ модари фарзонаи хуршед Сурайё Қосимова ва хоҳараш Шабнами Сурайё, сарояндагони маъруфи тоҷик ширкат доштанд. Махлон, якума рушда медонам ки аз суд одам берид шикороят як нишонда бишнад ки мара ҷавоб додам. Ва чӣ гуфтам? Сай вақти рай медонад намади чӣ беид чӣ? Гапи рай бовар мекунам. Баъди оне ки як бисёр ҷавон аст. Дар зами ҷавонӣ худ бисёр хизмат бисёр кардааст. Хаш қонунам аст, бо инсофам аст. муроҷиаи додгоҳии фарзонаи хуршед ва дигар муттаҳамини ин қазия идома дорад.